салом, барномаи ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳонро аз радиои Озодӣ мебинед. Зарангези Наврӯзшоҳ ҳастам, ҳамроҳи шумо. Имрӯз 25 март аст ва таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. ҷанги Украина ба моҳи дуввумаш ворид шуд. Кишварҳои ғарбӣ аз таҳримоти бештар бар зидди Русия ва кӯмаки зиёдтар ба Украина хабар доданд. аз тарси бад шудани аҳволи иқтисоди Тоҷикистон ба сабаби ҷанги Украина, Эмомалӣ Раҳмон амр дод ки ба соҳибкорон сабукӣ диҳанд. пеш меомадан санҷиш мегуфтем ки кадамои хеле чӣ намекарданд, маърифӣ намекарданд, мо ҳамитари сохтор мегуфтанд, правека мекарданд. ва эътирози духтарони афғон бар зидди фармони толибон дар душанбе. онҳо талаб карданд ки ба ҳамтоёнашон иҷоза диҳанд то ба мактаб баргарданд. از بیداری و آگاهی نیم پیکری از جامعه به شدت هراسند. یعنی میترسند از خانم ها، از دخترها اگر اینا تحصیل کنند. با оғози моҳи дуюми ҷанги бедалели Русия дар Украина, даргириҳо дар ин кишвар авҷ гирифт. аз тарафи дигар, кишварҳои ғарбӣ таҳримоти иқтисодӣ бар зидди Русияро сахттар карданд. раҳбарони 30 кишвари узви НАТО ва аъзои Иттиҳоди Аврупо таҳримоти нави иқтисодӣ бар зидди Русияро эълон карда гуфтанд, ба Украина кӯмакҳои иловагӣ мерасонанд. дар ҷабҳаи ҷанг, Украина гуфт сарбозони Русияро дар атрофи Киев ба ақибнишинӣ водор кардаанд. дар ин миён таҳлилгарон мегӯянд пешбинии Русия дар бораи ин ки ҷанг кӯтоҳ хоҳад шуд хато буд. радиои Озодӣ дар ин бора бо Лайам Коллинс, таҳлилгари амниятӣ аз форуми сиёсати Медисон, пурсид ки оё иддаои мақомоти Украина дар бораи камбуди хӯрок ва аслиҳа доштани нирӯҳои Русия дуруст аст? من فکر میکنم 3 روز اندک مهلت کوتاه است، ولی بی‌شبهه ذخیره و تأمینات روس‌ها برخلاف انتظاریشان کمتر می شود. از اول حمله معلوم بود که آنها فکر میکردند این یک عملیات تیزکارانه و کوتاه مدت است. روس‌ها به مانند بسیاری از ارتش‌های کشورهای غربی نظامی پرقوت تأمیناتی ندارند. پس بی‌شبهه حالا برای آنها مشکل خواهد شد. این وضع بی تاثیر نمیماند و آنها را از راه اندازی یک حمله بزرگتر باز می‌دارد. بنابراین آنها در بیرون شهرها نشستند و تنها از توپخانه استفاده می‌کنند. اگر آنها کوشش دارند در محل‌هایی که هستند مواد به دست بیارند، پس نشان دهنده آن است که ذخیره خودشان تمام شده است. суоли дигар аз таҳлилгари амрикоӣ ин буд ки оё нирӯҳои Русия ба муқовимати бештар дар Украина рӯбарӯ мешаванд ва ҷанг дар шаҳрҳо чӣ гуна хоҳад буд? وقتی روسیه به شهرها وارد می شود، خواهید دید که وضع تغییر می یابد. آنها در بیرون در موقع‌های نسبتاً امن قرار دارند و تنها از موشک‌ها و توپخانه‌ها استفاده می کنند. وقتی به شهر وارد شوند، نه تنها با نیروهای مسلح اوکراین، بلکه با ده‌ها هزار اختیاری که در شهرها با عنصرهای روسی می جنگند نیز دچار خواهند شد. از این رو روسیه واقعا نمیخواد که به درون شهرهای اوکراین درآید، ولی آنها مجبور هستند و هنگام حرکت به شهرها تلفات سنگین خواهند داد. این محاربه سخت در شهرها خواهد بود. дар Тоҷикистон ки ҷанг дар Украина ба қиматҳо таъсир гузошту баъзе маҳсулотро камчир кард, мақомот аз тарси бадтар шудани вазъи иқтисодӣ амр доданд ки тафтиши соҳибкорону тоҷирон барои муддате бас карда шавад. санҷишҳои пайрайпари мақомот яке аз шикоятҳоест ки ҳамеша аз сӯи соҳибкорони тоҷик садо медиҳад. аммо оё дар воқеъ дастури озод кардан аз тафтиш кору тиҷорати соҳибкоронро осон мекунад? барот Юсуфӣ гузориш медиҳад. фарҳод Зубайдов аз 3 сол ба ин су дар шаҳри Душанбе тиҷорат дорад. чанд рӯз қабл аз расонаҳои хабарӣ огаҳ шуд ки фармони раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар бораи эълон шудани моратория ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти соҳибкорӣ то оғози соли 2023 ба таслиб расидааст. ӯ ин фармони раиси ҷумҳурро дар рӯи коғази чоп ва пушти дари мағозааш насб кард. фарҳод мегӯяд нашри ин фармон барои тақрибан 1 сол роҳи санҷишҳои зиёди мақомотро мебандад. пеш меомадан санҷиш мегуфтем ки кадамои хеле чӣ намекарданд, маърифӣ намекарданд, мо ҳамитари сохтор мегуфтанд, правека мекарданд. мақсад мегуфтем ки хай иҷозатнома то нишонти, мақсад дар китоби мо қайд кунӣ, намекарданд. хай иҷозат чӣ биромад, ин хеле хирсанд.
фарҳод мегӯяд тафтишҳои ба такрор барояшон зиёни зиёди молӣ меовард. аз ин рӯ дар ин шабу рӯз болоравии бесобиқаи қурби доллари амрикоӣ ба тиҷораташ фишор овардааст. расман эълон нашудааст ки ангезаи ин моратория чист. соҳибкорон тахмин мезананд ки он ба паёмадҳои ҷанги русия дар Украина рабт дорад. иқтисоддонҳои тоҷик мегӯянд дар сурати дуруст татбиқ шуданаш моратория метавонад соҳибкоронро аз тақрибан 35% зиёни молӣ ҳифз кунад. 2 сол пеш агар эълон карда мешуд таъсири худро расонида метавонист, лекин ин аллакай чихегум як ба гуфти ба истилоҳи русу пояс ушол аллакай соҳибкор аллакай зарарҳои зиёдро дидан аз ҳисоби тафтишотҳои беҳуда. ин ҳам гуфта мешавад ки мораторияҳои гузашта ба вазъи иқтисодӣ таъсири зиёд надоштаанд, чун риоят ва назорат намешуданд. бинобар омори расмӣ дар як соли охир дар кишвар беш аз 20 000 бизнес баста шудааст. як далелаш ба гуфтаи таҳлилгарон тафтишҳои беасосу пайдарпайи мақомот будааст. таъсири бади ҷанг дар Украина ва таҳримот бар зидди Русия на танҳо дар Тоҷикистон, балки дигар кишварҳои минтақа низ эҳсос мешавад. аз ҷумла дар Қирғизистони ҳамсоя ки нархҳо дар он ҷо баланд рафту тиҷорат ба мушкилоти зиёде рӯбарӯ шудааст. иқтисоддонҳои қирғиз тахмин мезананд ки таҳримҳои зидди Русия боиси буҳрони ҷиддӣ дар ин кишвар хоҳад шуд. ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа гузориш медиҳад. раҳбари анҷумани соҳибкорони ҷавон Фарҳод Фақиров мегӯяд, таҳримҳои зидди Русия, поин рафтани қурби рубл ва болоравии қурби доллар аллакай ба яке аз бахшҳои даромадноктарини иқтисоди Қирғизистон, саноати сабук таъсир гузоштааст. ҳоло дар саросари кишвар дуконҳои дузандагӣ баста мешаванд ки ин ҳазорон ҷойҳои кории занон аст. саноати дузандагӣ ҳиссаи асосии ҷойҳои корӣ ва даромади бюджетро таъмин мекунад. онҳо ашёи хоми истеҳсолиро дар Чин ва Туркия бо доллар мехаранд ва ба Русия бо рубл мол мефурӯшанд. шумо медонед ки вазъи рублу доллар чӣ шуд? кормандони дузандагӣ мегӯянд ки дар тӯли чанд рӯз ҳама чизеро ки дар як сол ба даст оварда буданд аз даст доданд ва бисёриҳо маҷбур шуданд ки фаъолияташонро қатъ кунанд. тибқи пешгӯиҳои Бонки ҷаҳонӣ ба далели ҷанги Русия ҳаҷми интиқоли пул аз муҳоҷирони корӣ дар ин кишвар низ ҳадди ақал 3 кам мешавад ва ин беш аз 30% маҷмӯи маҳсулоти дохилии Қирғизистонро ташкил медиҳад. аз ин сабаб даромади аҳолӣ коҳиш меёбад, нархҳо баланд мешаванд ва ин танҳо оғози буҳрон аст. ба бовари собиқ муовини вазири иқтисод Элдар Абақиров, мардуми қирғиз аввалин оқибатҳои ҷиддии ҷанги Украинаро танҳо пас аз 2 ва ё 3 моҳ эҳсос хоҳанд кард. фаразан агар нафари 20 000 сом маош дошт, пас бигзор вай фикр кунад ки ҳоло маошаш 15 ё 10 000 сом аст, зеро дигар он чизеро ки ба 20 000 сом мехарид харида наметавонад. дар ҳукумати Қирғизистон мегӯянд, мақомот тарҳи вижаи зидди буҳрониро таҳия мекунанд ки вобастагии иқтисоди маҳаллиро аз буҳрони Русия коҳиш медиҳад. мо ҳоло кӯшиш дорем ки паёмадро то ба ҳадди аксар кам кунем, аммо албатта кор зиёду хеле душвор аст. ҳама ҳисобҳо бояд баррасӣ карда шаванд. акнун эҳтимол на танҳо барои ман, балки барои ҳамкасбонам ки ҳоло дар вазорати иқтисодиёт кор мекунад мушкил аст. ҳоло мо ба кори бидуни рӯзҳои истироҳат гузаштем. аммо Налиев мегӯяд беқурбшавӣ ва бозгашт ба солҳои 90 намешавад. аммо зоҳиран сокинони Қирғизистон ба ваъдаи мақомот бовар надоранд ва ба харидану захира намудани маводи ғизоӣ идома дода ба буҳрон омодагӣ мегиранд. همه چیزی که میخواهند و میخواهید در اینجا هست. تازه‌ترین اخبار، گزارش‌های ویدیویی، شرح حادثه و تحقیقات ژورنالیستی. زمینه رادیو آزادی را نصب کنید و همه این را با انگشت زدن به تلفن هوشمند خود به دست بیارید. раиси Думаи давлатии Русия гуфт ки Владимир Жириновский, раиси ҳизби либерал-демократи Русия, зинда, аммо аҳволаш вазнин аст. сиёсатмадори ҷанҷолии 75 сола дар шифохонае дар Москав бистарӣ аст. пештар аз ин бархе аз расонаҳо дар бораи даргузашти ӯ хабар доданд. аммо ҳизби либерал-демократи Русия хабарҳоро дар бораи фавти Жириновский рад кард. вазорати тандурустии Русия гуфт вазъи сиёсатмадор мӯътадил аст. Владимир Жириновский дар аввали моҳи
феврал ба коронавирус мубтало шуд. раиси ҳизби либерал-демократи русия ки идеяи ӯро забони кремл меноманд бо изҳороти баҳсбарангезаш дар бораи тоҷикистону муҳоҷирон низ шинохтааст. чанде аз кишварҳои ғарбӣ тасмими толибонро дар мавриди манъи таҳсили духтарони аз синфи 6 боло дар афғонистон маҳкум карданд. вазирони корҳои хориҷии британия, канада, фаронса, италия, норвегия ва амрико аз толибон хостанд ки тасмими худро дигар кунанд. онҳо гуфтанд ки ин кори толибон бархилофи ваъдаҳояшон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ аст. имрӯз гурӯҳе аз духтарони афғон ба нишони эътироз аз маҳрум кардани ҳамсолонашон аз таҳсил дар душанбе гирди ҳам омаданд. алишер зарифӣ ҳамонҷо буд ва гузориши ӯро мебинем. ин нидои духтарони афғонистонӣ дар душанбе аст ки дар ҳамраҳӣ бо ҳамтоҳои худ дар афғонистон садо баланд карданд. эътирози онҳо ба тасмими ҳукумати толибон аст ки дарсхонаи духтарони аз синфи 6 болоро дар мактабҳои афғонистон иҷозат надод. маҳалли ҷамъомаду эътирози духтарони афғонистонии муқими душанбе сафорати ҳукумати пешини афғонистон дар тоҷикистон буд. وزیر معارف نامنهاد طالبا دیروز میگه که خانم ها باید تا صنف 6 درس بخوانند، بعد از او دوام و ادامه تدریس برای زنها فساد را ایجاد میکند. یک کسی که به خواهر خود احترام داشته باشه، یک کسی که به مادر خود احترام داشته باشه، یک کسی که به همسر خود احترام داشته باشه چنین واژه را استعمال میکنه؟ هرگز نمیکنه. شرکتدارانی همایش در سفارت حکومت پیشین افغانستان در دوشنبه طالبان را با دروغگویی و وعده‌خلافی متهم کرده از آنها تقاضا کردند که مانع تحصیل دختران نشوند. این گروه تروریست که تهی از شرف، تعلیم و تربیه هن با بستن دروازه های علم و فرهنگ بر روی دانش آموزان دختر یک بار دیگر ثابت کردند که نه تنها خصومت عمیق با زن، حلم و تمدن دارند بلکه از بیداری و آگاهی نیم پیکری از جامعه به شدت هراسند. یعنی میترسند از خانم ها، از دخترها اگر اینا تحصیل کنند. хонандагони мактаби афғонии сомониён дар душанбе бо баргузории як саҳнаи рамзӣ шеваи манъи таҳсили духтарон дар афғонистонро ба намоиш гузоштанд. дар моҳи августи соли гузашта баъди ба қудрат расидани толибон дар афғонистон зиндагии занону духтарони он кишвар ба кулли дигар шуд. толибон дари мактабҳоро ба рӯи духтарони синфҳои болоӣ бастанд ва занонро аз ҳаққи кору озодиҳои дигар маҳрум карданд. толибон борҳо ваъда доданд ки ба ҳуқуқи занон дар афғонистон эҳтиром мегузоранд ва дари мактабҳоро барои духтарон боз хоҳанд кард. занони паноҳҷӯи афғонистонӣ дар душанбе мегӯянд ба ваъдаҳои толибон бовар надоранд. طبق اطلاع رسمی فعلا 15000 پناهنده افغانستانی در تاجیکستان زندگی دارند. در ضمن رهبری جبهه مقاومت ملی افغانستان احمد مسعود هم در یک پیام ویدیویی خود طالبان را برای وعده خلافی تنقید کرد. وی گفت آنها به عهدشان درباره تشکیل حکومت فراگیر و باز کردن مکتب‌های دخترانه وفا نکردند. پیام احمد مسعود فرزند قهرمان ملی افغانستان احمد شاه مسعود شب 24 مارس در فیسبوک نشر شد. برنامه را با یک خبر پای میگیریم. وزیر انرژی قزاقستان بولات اکچولاکوف 24 مارس گفت حجم صادرات نفت این کشور در پی صدمه در کنسورسیوم لوله خزر کاهش می‌یابد، ولی نه با طور فاجعه‌ای. در همه چاه‌های نفت قزاقستان قطعی نقشه‌ای استخراج به خاطر تعمیر که از 40 تا 50 روز ادامه می‌یابد موجود است. بنابراین در نیم ماهی که کارهای برقرارسازی در کنسورسیوم لوله خزر ادامه می‌کند برای قزاقستان فاجعه‌ای نیست. این کنسورسیوم مسیر اساسی صادرات نفت قزاقستان به حساب می‌رود. اینجا به پایان برنامه اخباری آزادی رسیدیم. سپاس که با ما بودید. اخباری بیشتر از این را در سامانه azadi.org، صفحه‌های رادیوی آزادی در اینستاگرام و فیسبوک و یوتیوب و تلگرام پیدا کنید. خدا نگهدارتان.
This is Radio Free Europe.